Салом алейкум. Имрӯз мо якчанд мисол масъалаҳоро аз Маркази Миллии тестӣ ҳал мекунем ва имрӯз мо дорем бо ҳамроҳи шумо амалҳо бо ададҳои рационалӣ ва ирратсионалӣ. Хуб, мегузарем ба мисоли 1. Адади 48-ро 4 маротиба зиёд кардан, ин адад чанд воҳид зиёд шуд? Яъне ки бинед ки мо адади 48-ро 4 маротиба зиёд мекунем. 4 маротиба ки зиёд кардем, ин яъне ки ба 4 зарб задан лозим аст. Ва 48-ро ба 4 зарб мезанем, ин чанд мешавад? 2, яъне ки 2 мемонад дар ин ҷо ва 4 × 4 16 бо 3 дарёд кади 19 мешавад. Бале? Барое ки 8 × 4 32 аст, 3 дарёд ва 4 × 4 16 ҷамъи 3 ин 19 мешавад. Ва ин мешавад 192. Бояд бинем ки ин адад чанд воҳид зиёд шуд. Яъне ки адади 192 бояд мо фаҳмем ки аз 48 чанд воҳид зиёд аст. Барое ки инро фаҳмем, мо бояд адади 192-ро тарҳи 48 кунем. Ва ин чанд мешавад? Агар тарҳ кунем, 14 ва 4 мемонад. 144 мешавад. Хуб, дар ин ҷо мо дорем ҷавоби Д 144. Яъне ки чанд воҳид зиёд шуд? Ин 144 воҳид зиёд шуд. Аз адади 48 144 воҳид зиёд шуд ва 192 шуд. Ва ҷавоби ин Д мебошад. Хуб, мегузарем ба мисоли 2. Адади 72-ро 3 маротиба кам кардан, ин адад чанд воҳид кам шуд? Яъне ки адади 72-ро мо 3 маротиба кам кунем, яъне ки тақсими 3 кунем. 3 маротиба кам кардан, яъне ки тақсими 3 аст. Ва дар ин ҷо чанд мемонад? Агар тақсим кунем, 4 ва 2 мемонад, яъне ки 24 мешавад. Тақсим кунем, ин адад чанд воҳид кам шуд? Чуноне ки мо дар мисоли якум тарҳ кардем, 192 минус 48, дар ин ҷо низ мо бояд 72-ро тарҳи 24 кунем ва фаҳмем ки чанд воҳид кам шуд. Ва ин мешавад 48. Добре, 48 мешавад. Яъне ки 12 минус 4 8 ва 6 минуси 2 ин 4 мешавад. Хуб, 48 мо дорем? Дорем. Яъне ки ҷавоб А мебошад, варианти А. Мегузарем ба мисоли 3. Адади 64-ро 2 маротиба кам кардан, ин адад чанд воҳид кам шуд? 64-ро яъне ки 2 маротиба кам кардан, тақсими 2 ин мешавад баробари 32. Яъне ки дар ин ҷо мо медонем 64 минуси 32 ин мешавад 32. Яъне ки 32 воҳид кам шуд. Ҷавоби Аро интихоб мекунем. Мегузарем ба мисоли 4. Ҳангоми ба 9 тақсим кардани ададе дар бақия 7 ҳосил мешавад. Ҳангоми тақсими ҳамин адад ба 3 дар бақия чанд ҳосил мешавад? Яъне ки агар мо дар аввал 9-ро ба 9 тақсим кунем, бе бақия ҷавоб 1 ҳосил мешавад. Ва дар ин ҷо гуфта шудааст ки дар бақия 7 ҳосил мешавад. Яъне ки вақте ки мо дар бақия 7-ро ҳосил кунем, бояд мо ба 9 ҳамин бақияро илова намоем. Яъне ки 9 мешавад ҷамъи 7. Ва ин адад 16 мегардад. Ва 9 ҷамъи 7 ин 16. Яъне ки агар мо 16-ро ба 9 тақсим кунем, 7 бақия мемонад. Дар ин ҷо ягӣ мерасад. 9 ва 7 бақия. Ин 7 бақия мебошад. 16 минуси 9 ин 7 мебошад. Мо 9-ро ба 7 тақсим карда наметавонем. Ва агар мо 16-ро ба 3 тақсим кунем, ҳангоми тақсими ҳамин адад ба 3 дар бақия чанд ҳосил мешавад? Яъне ки агар мо 16-ро ба 3 тақсим кунем, ин чандтогӣ мерасад? 5тогӣ мерасад. 3 × 5 15 ва минус кунем, агар дар бақия 1 ҳосил мешавад. Хуб, ва ин ҷавоб мешавад ҷавоби Б 1. Хуб, меравем ба машқи 5. Мисоли 5. Ҳангоми тақсими ададе ба 12 дар бақия 7 ҳосил мешавад. Ҳангоми тақсими ҳамин адад ба 4 дар бақия чанд ҳосил мешавад? Чуноне ки мо дар мисоли 4 яъне ки 9-ро ҷамъи 7 кардем, дар ҳамин ҷо низ 12-ро ҷамъи 7 менамоем. Ва чанд ҳосил мешавад? 12 ҷамъи 7 ин баробари 19. Ва акнун мо бояд 19-ро ба 4 тақсим намоем. Яъне ки дар ин ҷо мешавад 4 × 4 16. Минус мекунем, дар ин ҷо 3 ҳосил мешавад. Яъне ки дар бақия дар ин ҷо 3 ҳосил мешавад. Ва ҷавоб дар ин ҷо бошад А. Яъне ки бақия 3 мебошад.
чунин мисолҳоро бо чунин тарз ҳал кардан мумкин аст. Мегузарем ба машқи 6. Ба мисоли 6 ҳангоми ба 18 тақсим кардани ададе дар бақия 10 ҳосил мешавад. Ҳангоми тақсими ҳамин адад ба 6 дар бақия чанд ҳосил мешавад? Яъне ки боз низ 18-ро илова мекунем ба 10 ва ин мешавад 28 ва 28-ро ба 6 тақсим кардан лозим аст. Дар ин ҷо чортагӣ мерасад 24 мешавад. Дар ин ҷо 4 яъне ки бақия мемонад ва ҷавоб низ А мешавад дар ин ҷо. Мегузарем ба машқи 7. яъне ки мо бояд хурдтарин карратии умумии ададҳои 13, 65 ва 91-ро ёбем. Барои оне ки мо хурдтарин карратии умумии ададҳоро ёбем, онҳоро ба зарбкунандаҳои аз ҳама соддатарини ва майдатарин ҷудо намудан лозим аст. Яъне ки бинед 13-ро мо метавонем фақат ба чӣ ба 13 тақсим кунем ва ба ягон адади дигар, яъне ки адади 13 зарбкунанда надорад ва дар ин ҷо мешавад танҳо 13 зарби 1. Чунин тақсим кардан мумкин аст. Ва адади 65-ро бошад агар ба зарбкунандаҳои масалан 5 мо тақсим карда метавонем. Бале 5-ро агар тақсим кунем дар ин ҷо чанд мемонад? Агар ба 5 тақсим кунем агар ин 13 мемонад. Бале яъне ки метавонем нависем 5 зарби 13 ин мешавад 65. Ва 91-ро низ бояд мо бо чунин тарз тақсим кунем. 91-ро мо ба 3 тақсим карда метавонем. 91-ро мо ба 3 тақсим карда наметавонем, чунки бақия мемонад. 3 кара 3 9 мешавад. 3 ва 1-ро мо ба бақия тақсим карда танҳо метавонем. Бебақия яъне ки тақсим намешавад. 5 ба 5 низ 91 бо бақия тақсим мешавад. Ва мегузарем ба 6. Ба 6 низ бо бақия яъне ки 6 мешавад ва 3 31 намешавад. яъне ки 6 кара 5 30 аст. Ва ба 7 мегузарем. Ба 7 дидан лозим аст. яъне ки агар мо 91-ро ба 7 тақсим кунем, бебақия бояд тақсим шавад. 1 метиҳем 7 минус 2 мешавад ва 1 ва 7 кара 3 дар ин ҷо мешавад 21 ва дар ин ҷо ҷавоб 0 мешавад, яъне ки 13. яъне ки мо метавонем 91-ро 7 зарби 13 ба зарбкунандаҳо ҷудо намоем. Ва дар ин ҷо мо бояд хурдтарин карратии умумии ададҳо дар ин ҷо бошад агар мо бояд ҳамон ададҳоеро гирем аз адади калонтарин, яъне ки адади калонтарин дар ин ҷо чанд аст? 91 ва дар 91 аст 7 зарби 13 ва аз дигар зарбкунандаҳо, яъне ки аз инҳо ва аз инҳо мо бояд ҳамон ададҳоеро гирем ки дар ин ҷо набошанд. Дар ин ду таинҳо набошад. Дар зарбкунандаҳои адади калонтарин, яъне ки адади калонтарин дар ин ҷо 91 аст, бояд набошад. Дар ин ҷо бошад 13 ҳаст, 13-ро намегирем ва дар ин ҷо бошад агар 5 ҳаст, дар ин ҷо нест, яъне ки мо бояд 5-ро гирем. яъне ки агар мо ёбем 7 зарби 13 мешавад, яъне ки бо зарби 5 намудан лозим аст. 13 зарби 5, чунки дар ин ҷо 5 нест ва 13 дар ин ҷо ҳаст. Мо медонем ки 7 зарби 13 ин 91 аст. 91 зарби 5, 5 кара 1 5 ва 9 кара 5 45 мешавад, яъне ки 455 ва ҷавоб мешавад ба мо Б. Хуб, мегузарем ба машқи навбатӣ, яъне ки мисоли 8. хурдтарин карратии умумии ададҳои 9, 24 ва 54-ро ёбед. хурдтарин карратӣ мо гуфтем, яъне ки инҳоро бо зарбкунандаҳо тақсим намудан лозим аст. Зарбкунандаҳои оддитарини онҳо дар ин ҷо 3 зарби 3 ин 9 мешавад. Ва биёед 24-ро низ бо чунин тарз тақсим кунем. Аз 2 сар кунем, агар дар ин ҷо мешавад 12 ҳосил мешавад. Бале, ба 2 тақсим кардем ва бо 12-ро ба тақсим кунем чанд ҳосил мегардад? 6
ва 6-ро ба 2 тақсим кунем 3 ва 3-ро ба 3 тақсим кунем 1 мешавад. Мо ҳеҷ вақт 3-ро ба 2 тақсим карда наметавонем, чунки ба мо бақия ҳосил мешавад. Хуб, мегузарем ба рақами 54. 54-ро низ бо чунин тарз тақсим мекунем. Мегузарад дар ин ҷо 27 ва 27-ро ба 3 тақсим кунем мешавад 9 ва 9-ро ба 3 3 ва 3-ро ба 3 ин мешавад 1. Хуб, мо ҳамун ададҳоеро мегирем, ки дар ин ду рақам набошанд. Яъне ки дар ин ҷо ҳаст ба мо 2 зарби 3 зарби 3 зарби 3. Мо онҳоро менависем аз рақами калонтарин зарби 3 зарби 3 ва мо ин 3-ро гирифта наметавонем, чунки 3 ба мо ҳаст ва дар ин ҷо 2 ҳаст. 2-ро мо гирифта наметавонем, бо ин 2 ҳаст, яъне ки ин 2 ҳаст, бо ин 2 мо наметавонем гирифта, вале ин дутои 2-и дигар ба мо нест. Мо онҳоро бояд ҳатман гирем. Ва дар ин ҷо бошед, агар ин 3-ҳоро низ мо гирифта наметавонем, чунки дар ин ҷо аллакай 3 ҳаст. 3 та 3 ҳаст, мо гирифта наметавонем. Бо ин 3 та 3 меравад ва ин мешавад ҷавоби мисоли 8. Яъне ки мо медонем дар ин ҷо 2 зарби 3 зарби 3 зарби 3 ин мешавад 54 ва 2 зарби 2 ин мешавад 4. 4 кара 4 16, 4 кара 5 20, ба 1 дарёд 21, 216 мешавад. Ва ҷавоб аст ба мо Б. ҷавоби Б-ро интихоб менамоем. Хурдтарин каратии умумии ададҳои 16, 28 ва 35-ро ёбед. Яъне ки чӣ хел ки мо дар ин ҷо ҳал карда будем, мо онҳоро низ ба зарбкунандаҳо ҷудо менамоем. 2 мешавад зарби 2, дар ин ҷо 8 мешавад, дар ин ҷо 4 мешавад. Яъне ки бо тақсим кунем ба 2, дар ин ҷо мешавад 2, ба тақсим кунем агар 1 мешавад. Ва мегузарем ба 28. 2 мешавад, 14 ба 2 тақсим кунем 7. Дар ин ҷо метавонем танҳо ба 7 тақсим кунем, мешавад 1. 35-ро тақсим мекунем, дар ин ҷо танҳо 5 ва 7 мешавад, яъне ки 7. 7-ро ба 7 тақсим кардем 1. 1 мешавад, дар ин ҷо 1. Хуб, ва адади калонтарини мо ин адад мебошад, яъне ки 5 зарби 7 баробари 35 ва дар ин ҷо мо 5 зарби 7-ро мегирем ва ададҳое ки намерасанд, мо онҳоро дар ин ҷо чикор мекунем? Илова мекунем. Яъне ки дар ин ҷо 7 дорем, 7-ро мо намегирем. Дар ин ҷо бошад 2-ҳоро мо мегирем, ин 2 та 2-ро мегирем. Ва бинед ки дар ин ҷо низ мо чӣ дорем, яъне ки мо 2 та 2 дорем, онҳоро намегирем ва 2 таи дигар 2 намерасад. Инҳоро низ мо чикор мекунем? Мегирем. 5 кара 7 ин мешавад 35 ва дар ин ҷо бошад инҳо 4 мешавад 4. Яъне ки 35 зарби 4 зарби 4. 35 зарби 4 ин мешавад 4 кара 5 20, 4 кара 3 12, бо 2 дарёд 140 зарби 4. 4 кара 4 0 ва 4 кара 4 16, 1 дарёд 4 кара 1 4 ва 1 дарёд 5. 560. ва ҷавоби А-ро чикор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба мисоли 10, машқи 10. Калонтарин тақсимкунандаи умумии ададҳои 256 ба 320-ро ёбед. Яъне ки дар ин ҷо буд хурдтарин карати умумии ададҳо, дар ин ҷо бошад агар калонтарин тақсимкунандаи умумии ададҳо. Яъне ки дар ин ҷо низ мо бояд ҳамин адад